Хиёбони марказии Душанбе. Бастани бархе гузаргоҳҳо дар ин хиёбон гаштугузори ин занро мушкил кардааст. Мегӯяд, акнун барои гузаштан аз як самт ба тарафи дигар бояд роҳи дарозеро тай кунад. Бале, мушкил аст. Ман беғарзи ҳамин коляска бо скутер дорам. Баъз вақт мо ҳамин маҷбур мешем, ки ба раҳ ҳамин пешход кате гузарем, ки лекин пешход маҳкам аст. Баъд мо меистем, нигоҳ мекунем, ки кай мошино мегузаранд, кай ё ки камтар мошини, ҳаракати мошин камтар шавад, ки ман ба яки скутер кате гузарам. Ин бисёр мушкилӣ дорад. Бале, бале, бисёр ҷо ба ҳамин хел аст. Адолат мегӯяд, гузаргоҳҳои пиёдагардон набояд дар масофаи дур аз ҳам ҷойгир бошанд, зеро маъюбон тавони ҳаракати зиёдро надоранд. Дар Душанбе дар муддати кӯтоҳе 17 гузаргоҳи пиёдагардонро аз роҳҳои шаҳр бардоштаанд, зеро ба гуфтаи мақомот сабаби тамбашавии пайвастаи мошинҳо мешуданд. Ронандагон мегӯянд, ки бардоштани пиёдаравҳо роҳи пешгирӣ аз тамбашавии мошинҳо нест. Акои тамбашавӣ, мисол, ягон пешход явай зарар надорад. Тамбашавӣ ҳамин вақт дақиқ ҳеҷ вақт намегирад. Ман 2 минут, як минут меистим, сад мегзанад. Мегӯм, дар духтари бо як хоҳари бо як ай бояд як чи харид мекунам, шайх ҳузур як чи мегзарад. Яке аз пиёдаравҳои маҳаллаи Гулистон, ки ҳоло баста аст. Ба гуфтаи сокинони маҳалла, бастани гузаргоҳҳо танбашавии мошинҳоро кам накарда, балки барои пиёдагардон хатарзо шудааст. Охи бародар, вақт шуда, ина ду қадам буд, мегузаштем, ина пешеход буд, унаму зебра ҳамаш буд. Ина ина маҳкам кардан, уна подземный ход қати гиргардон, ина қариб рафт омад 1 километр. Охи пои маиб қати я ман не, о маибо бисёранд. Баъд ваё чӣ кор мекунад? Шак, ман намедонам, чӣ ба маҳкам кардан, дига ҳеҷ сарфамам намерам. Дигарон сокинонро ҳам дар бад шудани ҳаракат дар роҳу танбашавӣ муттаҳам мекунанд. Хуб мешуд, ки роҳҳои зеризаминӣ, лекин афсӯс, ки дағалона бисёр бо шитоб аз ҳамин кӯчаҳо мегузаранд, ки ин бисёр ҳам зарар дорад. Ин охири ин бисёр фоҷиаангез аст. Дар Душанбе, ки бештар аз 1 миллион аҳолӣ дораду рӯзона ҳазорон мошини дигар аз гӯшаҳои дигари Тоҷикистон меоянду мераванд, танбашавии мошинҳо як дарди сари ҷиддии мардум ва ронандагон шудааст. Мақомот барои рафъи ин мушкил дар гузаштаам чораҳое андешида буданд, вале мушкил ҳамчунон аз байн нарафтааст ва маълум нест, бардоштани пиёдагузарҳо то куҷо самар медиҳад.